тамошобинони гиромии навбат мо пай сабти барномаи пайроҳа ба шаҳри Истаравшан омадем. ин ҷо маконе аст ки гӯштини юнону румӣ дар ҳоли рушд аст ва бисёр ҳам паҳлавонони бисёр ҳам арзандаро ин макон тарбият кардааст. ин навбат мо барои сабти барномаи пайроҳа Отаев Дамирҷонро интихоб кардем, ки дар ин ҷо тамрин мекунад ва дар бисёр мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ ҷоизадор гаштааст. ин наврасон ҳам дар роҳи тай кардаи Муроҷон Тӯйчиёв мехоҳанд ки ҷоизадори бозиҳои олимпӣ шаванд ва Тоҷикистонро муаррифӣ кунанд. мо низ рафти тамринҳои онҳоро пайгирӣ мекунем ва аз рафти тамринҳои онҳо шуморо бохабар мегардонем. гӯштини юнону румӣ яке аз навъҳои сертаваҷҷӯҳ дар шаҳри Истаравшан ба ҳисоб меравад. хурду бузург ба ин намуди варзиш рағбати зиёд доранд ва қаҳрамони барномаи мо низ дар ин риштаи варзиш тамрин мекунаду ба дастовардҳои баланди варзишӣ даст ёфтааст. мақсади асосии ӯ дар ин пайроҳа медали бозиҳои олимпиро ба даст овардан мебошад. аз ин рӯ ӯ давоми 8 сол мешавад ки дар ин риштаи варзиш тамрин намуда пай амалишави орзуҳояш ҳаракат карда истодааст. اولین بار پدرم مرا به ورزش یونانی رومی گذاشت که من خودم ورزش یونانی رومی رو دوست می داشتم و 8 سال می شود که من در این ورزش یونانی رومی مشق کرده ایستادم. اولین بار در ورزش در وقت تمرین مشکلی می شد که من تمرین کرده نمیتوانستم و آهسته آهسته یاد گرفتم تمرین کردن رو. بعد به مسابقه ها و مشق های دست جمعانه که بیرون از شهر جمهوری تاجیکستان می رفتیم، در جمهوری های ازبکستان، قزاقستان می رفتیم و در آنجا جای های اول رو اشغال می بودم. تقسیم نداریم ما سرزگیر بامبی قراریم و خدمت به امری وطن مقصد و تصمیم نداریم. ما Otayf Demir yosh ve خیلی سپورت به بلژیکای سپورت بود، یعنی فوتبال و بربه یونانی رومی بهتر ملتر تماشا میکرد. برای همین ما مسئلت کردیم همین یکان می بربه بمونه. برای همین این بربه موندن ما وظیفه‌اش همین اساسی همین پرچم تاجیکستان رو بلند برداشته، آبروی خودش، آبروی ملتی تاجیک و بالاها برداشتم. толоре ки Дамир он ҷо тамрин мекунад дар мактаби варзишии рақами 1 шаҳри Истаравшан ҷойгир шудааст. дар ин ҷо кӯдакону наврасон бо шавқи зиёд пайи тамрин ҳастанду ҳар яке барои муваффақ шудан дар ин роҳ қадам мезанад. роҳбарияти муассиса ҳам пайваста кӯшиш мекунанд ки ин бачаҳоро дастгирӣ намоянд. муассисаи мо аз соли 1935 фаъолият дорад. доду бовои мо ҳаминҷа машқ кардаги ҳамин анъанаҳоя мо давом дорем. варзишгар ин пеш аз ҳама хеле ки ҷаноби олӣ пешвои муаззами миллат асосгузори сулҳу ваҳдат президенти кишвар мо эмомоли раҳмон мегӯянд муаррифгари давлат аст. ана аз соли 1935 чандинта мураббиҳо ҳаминҷа машқ карданд, тамрин карданд, шогирдое бароварданд. мо дорем ҷоизадори чемпионатҳои ҷаҳон, чемпионои осиё. ина ҳамин анъаная мо мисли шиор давом дода истодем.
дар оянда кӯшиш кара истодем ки мана олимпийский цикл бо мана баъди олимпиада 4 сол сар шуд ҳамаи гурӯҳҳоя сину солаша дуруст кардем баъд ҳама гурӯҳҳоя мураббиёба тақсимот кардем то ҳоли соли нав оғоз шудана аллакар фаъолията бо баъд аз бозиҳои олимпӣ пурзӯр карда истодем. дар оянда кӯшиш мекунем ки ҳамин чемпионҳои ҷаҳон осиё иштирокчиҳои бозиҳои олимпӣ бисёртар бошад барои он ки ҳамин хел шароита мо ба ҷаноби олӣ фарован карданд чаро мо дар навбати худ ҷавобан ҳаминро нагардонем. мо насли наврасо як ҳафта дар як ҳафта 3 маротиба дарс додем. Черезен ба баъзи калонтаро бачаҳое ки уже зуборни гузаштагӣ ва ё як ҳафта ва 5 рӯз дарс мегузаранд. бачаҳое ки дорем чемпионҳои осиё ҷоизадорои чемпионати ҷаҳон дорем. бо ҷоизадорои чемпионати осиё чанд медалҳои чемпионати осиёи ҷаҳон дорем. бо наврасое ки дорем ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ рафта ҷом мегиранд дар ҷумҳуриявӣ хайр ҷои қариб ки аввал мебошем. хуб миёни кӯдаконе ки нав тамрин меоянд нафарое ки нав ба тамрин машғул мешаванд албатта бо онҳо кор кардан ин душвор аст чун насли наврас ки нав ба тамрин машғул мешавад барои ӯ сарборӣ мешавад. нафароне ки нав ба тамрин меоянд чӣ гуна барои онҳо маслиҳат медиҳед ва чӣ корҳоро анҷом медиҳед ки дилмонда нашаванд? барои наврасо гӯштин ҳолӣ намемонем. аввал нав нол сар мекунем гимнастика мегузарем қариб 1 сол гимнастика баъди 1 сол камкам отработкаҳое ки 2 хола мегирем гӯштин баъди 2-3 сол мегузаранд ба камкам гӯштин мемонем барои ки худашонро ба ҳимоя кара метонистагӣ мешаванд барои афидан ёд мегиранд то вая гӯштин намемонем ки мақсад травма нагиранд ягон осеб набинанд. яке аз роҳҳои асосӣ ба дараҷаҳои баланд расидани варзишгаронро мураббиён аз қадамҳои аввал омода кардани онҳо медонанд. вақте мо вориди ин толор шудем теъдоди зиёди наврасон бо шӯру шавқ тамрин мекарданду маҳорати доштаашонро сайқал медоданд. ба роҳ мондани риштаҳои олимпӣ махсусан намуди гӯштини юнонурумӣ дар шаҳру ноҳияҳои кишвар албатта ба манфиати кор буда барои тайёр кардани гӯштингирони касбӣ нақши муассир мебозад. аз ин миён дамир яке аз он наврасони боистеъдоде дар ин муассиса ба ҳисоб меравад ки дар оянда аз ӯ дастовардҳои беҳтаринро интизоранд. ҳамин дамирҷон яке аз шогирдҳое ки ҳамҷа беҳтарин машқу тамрин кара фаъолияти бисёр дорад дастовардҳои бисёр дорад ҳам мусобиқаҳои осиёба баромад кардагӣ осиёба ҷои аввала гирифт. ин барои ҳадафи ҳамин бачаҳо варзишгаро мо ҳаракат мекунем ки ягон камбудӣ нашавад. ҳамин бачаҳоя ҳаматарафа нигоҳ кара мо мебинем ки кӯшиш мекунем ки машқу тамринашон беҳтар шаваду ҳамин бо наврасои дигар омада машқу фаъолият кара дастовардҳои беҳтарина гиранд. хуб ҳамчун роҳбарияти муассиса барои мисол ҷалб шудани насли наврас барои ҷалб шудани чунин нафароне ки ба гӯштини юнону румӣ чун базаи асосии ин навъи варзиш дар шаҳри Саравшан аст шумо чӣ корҳоро ба роҳ мондаед? мо кӯшиш мекунем ки ҳамин наврасо ки кор кунем мураббиҳо ки кор кунем бачаҳои беҳтарин биён машқу тамрин кунанд бо ҳамин хел дастовардҳои баланда бенану мусобиқаҳои беҳтарин ба биромада ҷои аввала гиранд. хуб аз дамирҷон ки чун инҷо мо атрофи ӯ бештар сухан карда истодаем дар оянда чӣ натиҷаҳоро интизор ҳастед? ин дамирҷон ин беҳтарини ҳамин варзишгарони ҳамин беҳтарини ҳамин Саравшан аст бо дастовардҳои бисёре мебинем ин бо оянда ҳамин ба ёи дастоварди баланда гираду кӯшиш мекунем бо муфти кор кунем. чӣ нақшаҳоро дар пеш мондаед? мо агон нақшае ки осиё ҳай ҳамин ба оз тайёр дидосем то
و ورزشکارای همونجا به تیار میکنیم دمیر جانا اون جمله. با اقرار مربیان معمولترین نمود ورزش در این منطقه گشتنی یونان رومی به حساب می رود که در این نوع المپیک شماره زیادی جوانان و نورسان مشق ورزی می کنند. این گروه مشق ورزان در طولار مکتب ورزشی رقم 1 آمادگی و تمرین های خود را می گذرانند. میان آنها دمیر هم از خردی مشق کرده ایستاده است و پای عمل شبیه آرزوهایش حرکت می کند. ҳозир чихел ки мебинед асоси мактаби мо ин гӯштани юнони румӣ мебошад. Мана ҳозир тамрин шуда истодааст. Мо чемпионати Осиё ва чемпионати ҷаҳон ба тайёрӣ дида истодем. Тамрини мо мебошад аз бисёр гирду атроф ноҳияҳо. аз гӯштани мо ки пешрафт ки ҳаст, бачаҳои мо бисёртар дастовард ки ҳаст, аз дигар гирду атрофи ноҳияҳо омада аз мо таҷрибаомӯзӣ мекунанд. мо махсус мана чихел ки дидитон як толори хобгоҳ ҳам дорем. ҳаминҷо омада бачаҳои аз ноҳияи дурдаст омада дар инҷо тамрин мегузаронанд, машқ мекунанд ва мусобиқаҳо ба тайёрӣ мебинанд. имрӯз варзишгарони мо оид ба намуди гӯштани юнонрумӣ дар сатҳи баланд қарор доранд, зеро ки варзишгарони мо дар мусобиқаҳои ҷумҳуравӣ, осиёӣ иштирок карда ҷойҳои намоёнро гирифта истодаанд. аз он ҷумла обидов ва бобоев шоҳҷаҳон ки дирӯз дар мусобиқаи осиёӣ иштирок карданд, сазовори медали тилло ва биринҷӣ гаштанд. ин ҳам бошад дар ҷумҳурии Тайланд шаҳри Бангкок шуда гузашт. дар баробари ин бачаҳо Отаев Дамирҷон дар мусобиқаи авроосиёӣ ки дар шаҳри Якутски Федератсияи Россия иштирок кард ва сазовори ҷои аввал шуд. ин боиси ифтихори мост ки варзишгарони мо дар арзҳои байналмилалӣ баромад карда истода шаъну шарифи кишварро баланд мебардоранд. мо ҳайати мураббиёни муассиса талош менамем ки барои рушду равнақ ёфтани ҳунари бачаҳо саҳми худро мегузорем. میان این همه نورسان دمیر اوتاев علاقه با دستاوردهایی که تو این دم در مسابقه‌های اشتراک کرده‌اش با دستاورد است جایگاهی خود را دارد. اگر به گوشه دستاوردهای او نگریم، چون ورزشکاران کسبی صاحب نتیجه‌های نظررس گشته است و برای رسیدن به قله مقصود قدم می‌زند. طوری که خودی دمیر قید نمود آرزوی اساسیش اشتراک کردن در بازی‌های المپیک است و او از حالا برای رسیدن به این دستاورد بزرگ تلاش کرده ایستاده است. дамир аз кӯдакӣ ба ғайрат бача буд. хеле ба машқҳо ба тамринҳо тараггул намекард. кӯдакиш назм меҳнат мекард. мисли вай бо бачаҳое ки дорем, ҷоизадори мана якта дига бачаҳо мо ҷоизадори дети азия дар якуйта ҷои сеюмро ишғол намед. очилов шероз буд, призёри ҷаҳон, финалисти чемпионати ҷаҳон шуда буд. ҷӯраев амирҷон як тияж весикалон дорам, чанд сол буд чемпиони тоҷикистон ва иштирокчидари чемпионати ҷаҳон, чемпионати осиё. хеле бачаҳои хуб дорем. хай бачаҳо тамрин мекунанд. он касе ки ғайрат меҳнат мекунад мерасад ба мақсад. бо дамир дар пеш чӣ нақшаҳоро мехоҳед ки анҷом бидиҳед? бо дамир мехоҳам барои мусобиқаҳои байналмилалӣ ва барои миру олимпӣ ниятҳое дорем ки ҳамун
бахулаҳоба расем. дамир давоми солҳое ки ба тамрини гӯштини юнону румӣ машғул аст, дар чандин мусобиқаҳо иштирок намуда ба гирифтани ҷойҳои ифтихорӣ даст ёфтааст. маълум гардид ки ӯ то имрӯз дар зиёда аз 50 мусобиқа ҳунарнамоӣ карда, дар бештари мусобиқаҳо ба гирифтани ҷойи аввал шарафёб гаштааст. бо ин ҳама ҳунару истеъдоде ки ин навраси матин ирода дорад, боварӣ ҳосил мешавад ки дар оянда метавонад ба дастовардҳои беҳтарин дар ин риштаи варзиш даст ёбад. дамир амзали мо аст ва 7 сол боз дар байни мо машқ мекунад ва дар азия 2 кара чемпион шуд ва дар республика 7 кара чемпион аст дамир отаев. дамир дар вақти машқ хеле хуб тренировка мекунад, гап кори худашро иҷро мекунад, хеле хуб иҷро мекунад. дамир отаев метавонад дар азали мо ба чемпионати мир ва олимпиада ҳаракат карда баромад кунад. мо умед дорем ки дамир отаев ба мир ва олимпиада иштирок намуда тоҷикистонро муаррифӣ менамояд. ман 3 сол боз тренировка мекунам. номи муаллим Отамродов Баҳрулло. дама дар давоми 3 сол дар мусобиқаҳо ҷо гирифтагиам. албатта варзишгаре ки ояндаи дурахшон дорад, аз қадамҳои аввал худро маълум мекунад. агар ба натиҷаҳои ин варзишгари серталош таваҷҷӯҳ кунем, дар чунин синну сол воқеан умедворкунанда аст. ҳамакнун дар соли 2024 мусобиқаҳои сатҳи дохилу хориҷ ба анҷом расида истодаанд ва дамир отаев бо тамоми азму талошаш барои ҳунарнамоӣ дар соли 2025 худро омода мекунад. ин чеҳра новобаста аз наврас буданаш аллакай қадамҳои устуворро дар риштаи гӯштини юнону румӣ гузоштааст. аз машқу тамринҳо ва ҳунарнамоиҳое ки дар мусобиқаҳо дорад, хулоса карда мешавад ки ӯро ояндаи дурахшон дар пеш аст. ба дамир дар ин пайроҳаи интихоб кардааш муваффақиятҳои беназирро таманно дорем.